намози идайн чи савоб дорад савол намози иди фитр ва иди азҳо яъне иди қурбон чӣ савобе дорад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор аллоҳ субҳонаҳу ватаъола барои ҳар касе ки ба ӯ имон оварда ва амалҳои солеҳ анҷом додааст савоби фаровонро дар дунёву охирад وعده داده است الله تعالی فرمود هر کس از مرد یوزن که کاری نیکی انجام دهد و مؤمن باشد حتما او را به زندگانی پاک و پسندیده زنده می داریم و به آنان بهتر از آن کاری که می کردن پاداش می دهیم سوره نحل 97 این چنین پیامبر صلی الله علیه و سلم وعده دادن که هر کس او را فرمان برداری کند به جنت داخل می شود паомбар сал ал л всаам фармуданд касе маро фармонбардорӣ кунад ба ҷаннат ворид мешавад ҳади бо ривояти имом бухорӣ ин аҷру савоб ом аст ҳама тоатҳоро дар бар мегирад ҷуз ин ки баъзе тоатҳо вуҷуд доранд ки аллоҳ таъала он тоатҳоро мавриди таваққуфи бештар қарор дода ва барои он аҷри хосеро зикр намудааст ба монанди дучанд шудани ҳасанот ё каффораи гуноҳон ё наҷот ёфтан аз дузах ва монанди он мо намедонем ки дар фазилати намози ид аҷру савоби махсусе омада бошад балки он ба далелҳои омми собиқ ва ба дигар далелҳо ворид аст намози иди фитр ба умуми башорат ба растагории ояти зерин дохил аст ки алло таоло фармуд ҳар ои на растагор шуд ҳар он ки пок шуд ва номи парвардигорашро ёд кунад ва намоз бигузорад саи ъоояи чрда ва пнда абдураҳмони саъдӣ раҳматуллоҳи алай гуфтааст ҳар оина растагор шуд ҳар ки пок шуд яъне пирӯз шуд ва бурдборӣ кард он касе ки нафси худро пок намуд ва онро аз ширки зулм ва ахлоқи баъд тоза кард аммо баъзе шахсон ин оятро чунин тафсир карданд тазаккоъ ъне закоти фитр дод ва номи парвардигорашро ёд кунад ва намоз бигузорад яъне он намоз намози ид аст ҳарчанд ин чиз дар лафз ворид шудааст аммо танҳо маънои он нест поёни сухан аз китоби тафсири саъдӣ саҳифаи нусад бист як намози иди қурбон дар яке аз рӯзҳои даҳаи зулҳиҷҷа қарор дорад ки он рӯзҳо рӯзҳои бофазилат балки беҳтарин рӯзҳои сол аст аз ибни аббос раил анҳумо ривоят аст ки паомбар с всм фармуданд ҳеҷ рӯзҳое нест ки амали солеъ дар он беҳтар аз он рӯзҳо бошад гуфтанд ҳатто ҷиҳод фармуданд ҳатто ҷиҳод магар марде ки хориҷ шавад ва ҷону моли худро ба хатар андозад ва ҳеҷ якеро пас наёварад ҳадбо ривояи имо бхор аз абдулло ибни қурт аз паомбар сли л всаам ривоят аст ки фармуданд бузургтарин рӯзҳо назди алло таоло рӯзи иди қурбон сипас рӯзи қаръ аст яъне рӯзи қаръ рӯзи дуввуми ид аст ривояти абу довуд ҳадиси саҳиҳ ало таоло донотар аст